дуруд бинандагони гиромӣ ва инак мавсими футболи нав дар тоҷикистон шурӯъ гардид ва аллакай дастаҳо як бозиро баргузор карданд. аммо гурӯҳи эҷодии мо барномаи гирди як даста дар варзишгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад ва ин ҷо рӯзи якшанбе Куктош аввалин бозии худро мегузронад. тавре медонед ба ин ҷо дастаи Сарафшан меояд ва мо омадем ки дар бораи дастаи Куктош ба шумо маълумот диҳем. дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар се мавсиме ки дар лиги олӣ бозӣ кард, ҳамеша дар қатори он дастаҳои ҷойгир шуда буд ки барои медалҳо мубориза мебурданд. соли гузашта ҳам дар зинаи чорум мавқеъ гирифт ва имсол мухлисонаш аз даста медалҳои мавсими ҷашнии футболи Тоҷикистонро интизор ҳастанд. дар оғози сол Куктош зери роҳбарии мутахассиси шинохта Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев имрӯза сармураббии дастаи Сарафшан омодагиро ба мавсими нав шурӯъ кард ва бозинагрони намоёни номдорро аз дастаҳои гуногун ба Куктош овард. тамринҳо ҳам дар ҷараён буданд, аммо мисли тӯфони пуршиддате нофаҳмиҳо миёни роҳбарияти дастаи Куктош ва Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев пайдо гардид ва сармураббӣ бо бозинагроне ки интихоб карда буд Куктошро тарк карданд. ва вазифаи сармураббигии дастаи Куктош Ҳикматулло Шарифов ки маҳз Куктошро соли 2017 ба лиги олии чемпионати мамлакат бароварда буд даъват шуд ва имрӯз ӯ дастаро ба мавсими нав ба майдони бозӣ меорад. тайёрӣ ба мавсими нав чӣ хеле ки худи шумо медонед, ман дар сари мавсим ай моҳи январ дастаи душанбе 83-ро сарбарӣ мекардам ҳамчун мураббӣ. ба дастаи Куктош таклиф кардам ва омадан ин дастаро қабул намудем. аз 24 феврал даста бо ҳамроҳи ҳамаи он бачаҳое ки дар ҳамон рӯзҳо дар даста тамрин мекарданд онҳо таклиф шуда буданд ва бисёри онҳо қариб ки чӣ хеле ки худи шумо медонед қариб 90 ёки 95% бозингарое ки соли гузашта дар ҳайати дастаи Куктош бозии ҳунарномӣ мекарданд имсол нестанд ва ҳамагӣ 3 нафари онҳо монданд ва 90% дигар бачаҳо аз кишварҳои берун ёки аз даруни бозингарони давами ҷумҳури худмон омадагӣ ҳама 90% дигар ҳастанд. барои ҳамин камтар душворӣ мо дар он буд ки ин дастаро аз нав ай 24 феврал чун мо дар 8-9 март мо дар баҳористон ба кубики баҳористон рафтем ва даста на он қадар тайёр буд ки чунки барои ҳар як даста чӣ хеле худи шумо медонед барои даста он кардан ки дар чемпионати лигаи олии ҷумҳурӣ баромади хуб кунад солҳо дар кор аст ки он даста тайёр бошад. дар муддати 10-12 рӯз чӣ хеле ки худи шумо медонед дар он ҷо на он қадар бозиҳои хуб нишон додем аз сабаби он ки чӣ хеле дар болотар қайд кардам аз набудани ҳамдигарфаҳмӣ аз набудани он бозингароне ки соли гузашта дар ин даста буданд. ҳайати дастаи Куктош нисбат ба соли гузашта то 90% дигар шуд. на танҳо футболбозони бо Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев омада аз даста рафтанд, балки аз ҳайати соли гузашта Қурбоналӣ Бобоев, Холмурод Назаров, Принс Артур, Ҳикматулло Расулов, Бунёд Шодиев, Далер Ёдгоров, Муҳиддин Одилов, Аббос Икромов, Собир Холматов, Султоншоҳ Мирзоев, Бенҷамин Асамоа, Эраҷ Раҷабов, Мбеке Дуедони, Фаррух Абдураҳмонов ва Ишмаил Клате тарки Куктош карданд. Куктош ба як киштии шикастае табдил ёфт, аммо чунин ҳолати гузариши тарк кардани дастаҳо аз ҷониби футболбозон дар бисёре аз клубҳои футболи мамлакат ба чашм мерасанд ва аз он ҳарос набояд кард. ба ин нигоҳ накарда роҳбарияти даста бо дили пур дар назди Ҳикматулло Шарифов вазифаҳои баландро гузоштаанд. ҳар як набошаду солдате ки нахоҳад генерал шудан. барои ҳамин дастаи мо соли чандум аст аз соли чорум мешавад бозӣ мекунад дар лигаи олӣ. имсол низ дар пеши даста дар пеши аз тарафи роҳбарият аз тарафи ҳатто мухлисон чунин аст ки мо бояд дар ҷоми конфедератсияи осиё бозӣ кунем ва лоақл кубки ҷумҳуриро ё ҷоми ҷумҳурӣ ё ки дар ҷои фахрии ҷумҳурӣ бошем. ба даста ба ҳайти дарвозабони асосӣ Шоҳрух Қирғизбоев яке аз беҳтарин дарвозабонҳои ҷавони кишвар ки дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷавонону наврасони кишвар ҳунарнамоӣ кардааст ҳузур дорад ва бо Равшан Содиров дарвозаи Куктошро имсол ҳимоя мекунанд. Шоҳрух дар бозиҳои чемпионати ҷаҳон дар Бразилия 3 бозӣ гузаронида, дар чемпионати Осиё, бозиҳои интихобӣ, мусобиқоти кафа ва ғайраҳо иштирок кардааст. талабгорони ин бозингар миёни клубҳо хеле зиёд буданд, аммо ӯ Куктошро интихоб кард. бисёр командаҳо фарёд карданд.
ما دمی کمانده کوکتاش مقبول شد اسلوبیاش همش خب امروز چگونه شرایط شما شرایط همه نه سر کرده من آرزو دارم که دسته کوکتاش جای نمایان نمیگیریم تو امروز باوری داریم که در آینده در مسابقات همین جمهوری چون فوتبالبازای کسبی خوب در دسته جمع آمدن آنها رو حرکت میکنیم که دسته کنیم که سرجمع یک دسته برای چی میگن که دسته بگذار آنها دسته شوند و در آینده بازی خوبی برای مخلصان خود برای جمهوری و در مسابقات جمهوری نشون دهند. محسن عبدالغفورов солҳои охир ба дастаи куктош содиқ мемонад. яке аз он бозигароне ки аз даста нарафт маҳз муҳсин аст. муҳсин узви дастаи мунтахаби тоҷикистон буда дар ҳайати он бозиҳо анҷом додааст, аммо чанд муддат аз назари мураббиёни дастаи мунтахаб берун мемонад. муҳсин дар ҳайати дастаи куктош дар мавсими соли гузашта 16 бозӣ анҷом доду 5 тӯбро ба самар расонид. 3 маротиба бозигари беҳтарини даврҳо эътироф шудааст. соли 2019 ҳам дар ҳайати куктош 18 вухӯрӣ анҷом дода буд. маҳз соли 2018 ӯ аз дастаи клуби марказии варзиши артиш ба ин даста гузаштааст. даста хуб аст, тамринҳоам хуб аст, мураббиам аз баски наванд ҳозир бозӣ накардем, бозии худро дар ҳамин бозии старашан месанҷем. саломат бошед. боз як суоли дигар ба шумо. шумо дар назди бисёр мураббиён дарс гузаштед, тамрин кардед. чӣ фарқ дорад ин мураббиён аз якдигара шумо? ҳар як мураббӣ кори худро дорад. мо ҳам чизе ки мураббӣ гуфт ҳамонро иҷро мекунем. дигар ҳамаш дасти ҳамин худам аст. аз рафтани ҳабибуллоев то имрӯз ба назари шумо чӣ тағйироте дар байни шумо ҳаст? ба назари ман ягон тағйирот нест, барои он ки ҳар як кас кадоме ки рафт бо ҷоша иваз мекунанд ва фикри ман мушкилӣ надорад. дар ҳайати соли гузаштаи куктош ҳамчунин бозигарон аҳтам холбоев ки вазифаи капитании дастанро ба уҳда дошт, аҳтам абдуллоев, азизбек султонов, муҳаммад раҳмонов ва муҳаммад гулаев боқӣ монданд. муҳаммадшарифи саидхоҷа ки аз куктош ба хуҷанд гузашта ҳамагӣ як бозӣ анҷом дод, дар мавсими соли гузашта аз нав ба даста баргашт. амирҷон сафаров низ аз дастаи хуҷанд ба куктош омад. дар ҳайати хуҷанд 11 бозӣ гузаронидааст. соли 2019 ба пуррагӣ дар ҳайати куктош бозӣ карда буд. расулфайзов ҳам аз лигаи тадаст ба ҳайати куктош гузашт. дар ҳайати дастаи куктош мо бо Вайсиддин Сафаров ҳам вохӯрдем. Вайсиддин дар ҳайати дастаи файзканд яке аз бозигарони калидӣ ба ҳисоб мерафт. дар омораш 13 вохӯрӣ дораду 1 гол задааст. 2 маротиба дар бозиҳо беҳтарин эълон гардида 795 дақиқа майдондорӣ намудааст. хуб, инак шумо ба дастаи куктош омадед. барои чӣ шуморо даъват карданд? бале, аз дастаи куктош ба ман даъват шуд ва ман даъвати инҳоро рад накардам, ба ин даста омадам. чигуна дастаро дарёфтед? дастаро акаи Ҳикмат, чунки 83 ба ин даста омад, ба ман занг зад ки метавонӣ ба дастаи куктош омада. ман гуфтам бале, метавонам омада. хуб, шароитҳои хуб. бале, шароитҳои нағз ҳамаш хуб. бачаҳо чӣ гуна ҳастанд? футболбозони нав хеле дар ин ҷо ҳам зиёданд. аз соли гузашта 70% дигар шуданд. бачаҳо бачаҳои нағзанд, ама бисёртарги дар ҳайати дастаи ҷавонон ҳастанд, дар дастаи бисёр мунтахаб ҳам ҳастанд. ҳама бачаҳо бачаҳои нағзанд, ҳамдигарфаҳмӣ нағзай нисбати бачаҳо. боз як суоли дигар доштам. даври аввали чемпионат тамом шуд, лекин куктош бозӣ нагузаронидааст. шумо фикр мекунед ки ҳамин мусобиқаҳо ҳамин гуна ҷамъбаст мешаванд? масалан хуҷанд бо душанбе 4-1, файзканд клуби марказии варзиш 1-0 ҳаминтура. ин тавр интизор набудем ки чунин натиҷаҳо мешуд, балки хуҷанд 4-1-83-ро мағлуб кард. цска ки бисёр тими ба қувват ҷамъ кардааст, мисол фатуллоев ва дигар бозингаро ҳастанд, аз онҳо интизор набудем ки ин хеле натиҷа нишон медиҳанд. дастаи шумо боист равшан боз мекунад. чиро умедвор ҳастед? иншоалло ғалабаро интизор ҳастем. аз бачаҳо бисёр тайёрии нағз дида истодаанд. ғалаба насиб. равшанро бурид? бале, равшанам тими ба қувват ҳастанд ки бисёри легионерҳое ки дар дастаи куктош бозӣ мекарданд, онҳоро даъват карданд. ҳаятшон ҳаяти пурқувват буданд. хай равшан ва фикрам ки аз ҷиҳати мухлисон ки 10,000 мухлис буд, хай муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ки мураббии нағз аст, тима сарҷамъ кардан, бозиро буриданд. шумо медонед ки инҷо варзишгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ ҳам пур мешавад? бале, дидагӣ ҳастам ки бисёр мухлисони зиёд дорад, дастгирӣ мекунад. барои ҳамин мехоҳем ки мухлисонро шод кунем дар ин бозӣ. он бозигароне ки аз дигар дастаҳо ба дастаи шумо омаданд, вазъи тайёрияшон чӣ гуна аст?
қариб ҳамаи оное ки омадиянд вазъи тайёришон хеле хуб аст. хеле ки худи шумо медонед, расул файзов аз сари мавсим дар ин даста буд. баъдон ҷамшедҷон муродов ай дастаи душанбе 83 омаданд, исмоил алимардонов ай душанбе 83 омаданд ва боз якчанд нафаре ки аз порсол лакамати ҳайати ҷавонони ҷумҳурӣ омаданд. муҳаммадзариф муродов саломов, инчунин боз шарафҷон солиев. ҳамин бачаҳо албатта таҳти тайёрии худи онҳо хуб аст, вале ман чӣ хеле ки боз қайд мекунам, ҳоло ҳамдигар фаҳмӣ то ҳол ба он дараҷае нест ки бигӯем ки даста бояд дар ҳар як бозӣ ки хеле ягон мураббӣ, ягон футболбоз ё ягон роҳбар намехоҳад ки даста бироя фақат бозӣ кунад. ҳамаи мо мехоҳем ки баромада ғалаба кунем. мо низ ҳар рӯз тамринҳое ки мекунем, ҳар рӯз дар ин ҷамъомаду сарҷамъое ки мо мекунем, фақат бояд ният ки дар мусобиқот хуб баромад карда ҷои фахриро ишғол кунем. 3 нафар бозингарони ӯзбекистонии нав ба ҳайати дастаи Куктош омаданд. инҳо Асадбек Исломов, Суҳроб Раҳмонов ва Алиҷон Алиҷонов мебошанд. Асадбек Исломов пештар дар ҳайати дастаи металлурги Бекобод ҳунарнамоӣ мекард. Суҳроб Раҳмонов намояндаи дастаи ғиҷдувони Бухоро аст ва мисли чандин бозигарони бухороӣ имсол аз наздик бо чемпионати Тоҷикистон шинос хоҳад шуд. аз дастаи пахтакори Тошканд Алиҷон Алиҷонов ба ҳайати Куктош пайваст. ӯ низ ҷавон асту мехоҳад ба Куктош кӯмак намояд. то кадом андоза онҳо мартабаи дастаи Куктошро ҳимоя мекунанд, вақт нишон хоҳад дод. хуш омадед ба Тоҷикистон ва фикр мекунам ки барои шумо Тоҷикистон бори аввал аст. шумо пештар мо дар ҳайати дастаҳо надидаем. имрӯз худро чӣ гуна ҳис мекунед? яхше, ҳаммаси зор. ман дар бораи чемпионати Тоҷикистон зиёд медонам, мегӯяд ӯ. футболбозони ӯзбек инҷо зиёданд. кӯшиш мекунам ки ба даста кӯмаки худро расонам. шароитҳо дар даста хубанд. бозиҳо нишон медиҳанд ки тайёрии дастаи мо то кадом дараҷа аст. лигони ӯзбекистони ҳамагӣ 3 нафаран ҳоло дар дастаи мо. аз ҳамин ду нафараш барои сатҳе ки дар футболи мо ҳаст, чӣ хеле ки бисёр мураббиҳо қайд мекунанд, ҳар як легионере ки ба мусобиқоти ҷумҳурӣ мемеяд, хиёл накунад ки мусобиқоти ҷумҳурии мусlim аст. як хел коре ки дар чемпионати мо дар вақти бозиҳои мусобиқоти ҷумҳурии мо мезгарад, дар лигаҳои олӣ як хел мамлакатҳои пешрафтаи футболи ҷаҳонӣ нест. барои ҳамин фикр накунанд ки инҷо омада ҳамин хел легионере ки меояд дар инҷа бозӣ мекунад, бояд як гардан ё ки як кала ай бозингари мо болотар бошад. он бозингаре ки ҳатто ҳамчун бозингари мо бозӣ кунад, хуб нест ки мо бозингари худро гирифта ба онҷа бимонем. бозингарои омадагӣ мо боварӣ дорем ки дар оянда оно ҳамин қайдҳои макардагиро исбот мекунанд ва дар даста бозӣ карда ёрдам мекунанд. аз он 3 нафаре ки эҳволе ҳастанд, на ҳамаи онҳо тайёр ҳастанд ки дар ҳамин сатҳ бозӣ кунанд. дар ҳайати дастаи Куктош бозигарони беҳтарини ӯзбекистонӣ Муҳиддин Одилов, Бунёд Шодиев, Аббос Икромов, Нодирбек Иброҳимов ба чемпионати Тоҷикистон омада мавқеи худро пайдо карданд ва соли 4 аст ки шарафи дастаҳои гуногунро ҳимоя мекунанд. дар ҳайати дастаи Куктош ду легионер аз кишварҳои дур соҳили Оч, Кот д'Ивуар ва Камерун омаданд. Сатурнин Ҳерман-Я намояндагиро аз кишвари Дидйе Дрогба, Яя Туре, Саломон Калу ва чандин ситораҳои номдоре ки аз Кот д'Ивуар дар ҷаҳон шӯҳратёб шуданд ба Тоҷикистон омадааст. Ният Мбом Оливер футболбози камерунӣ аст. то кадом дараҷа онҳо сармураббиро мефаҳманд, барои мо рӯшан нест. Ният Мбом ба англисӣ ҳарф мезанаду Ҳерман-Я фаронсавиро медонад. онҳое ки аз англисӣ бохабар ҳастанд ба Ҳерман ба воситаи Ният Мбом гуфтугӯ анҷом медиҳанд. яъне Мбом тарҷумон ҳам ҳаст. ӯ гуфт, маро корбари ман агентам аз ӯзбекистон ба Тоҷикистон овард. кишвари зебое аз Тоҷикистон ва дастаи Куктош ба ман маъқул шуд. Which team you played before? ман худам дар чемпионати Камерун бозӣ мекардам. вақте ки фурсати ба Тоҷикистон омадан пайдо шуд, ин ҷоро интихоб кардам. бозиҳои дастаҳои Хуҷанд, Истиқлол ва дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистонро тамошо кардам. хеле олӣ бозӣ мекунанд. Ҳерман-Я бо бозингарони кишвари Кот д'Ивуар ифтихор мекунад. ӯ ҳам тавассути корбарон ба ин даста омадааст ва дар кишвараш аслан ба бозии футбол машғул буд. умед дорем, мегӯяд ӯ, бо дастаи Куктош номвар хоҳем шуд.
ман мебинам ки дар ҳайати дастаи шумо бисёр легионерҳои ганагие ки буданд имрӯз нестанд ва дар ҳайати дастаи шумо аз ӯзбекистон ҳастанд, аз камерун ҳастанд, аз кодивуар. ин бозигарон ба Куктош чӣ гуна кӯмак мекунанд? дар асл дар даста 4 бозингари ҳамо аз африқа буданд. 2 нафари онҳо аз сабаби набудани ҳуҷҷатҳое ки бояд дар тоҷикистон ҳуҷҷатҳои барои кор кардан дошта бошанд надоштанд. алан инчунин ин 2 нафар мондааст, аз яке аз кодивуар ва дигар ки худи шумо гуфтед аз камерун. инҳо метавонанд ёрдам кунанд. ҳамчунин ин бачаҳо ба монанди ҳамаи онҳое ки имрӯз нав ҷамъ омада, ҳамагӣ дар як моҳ агар худи шумо агар чандин сол аст ки дар ҳамин соҳаи варзиш кор мекунед, агар дар як моҳ агар касе бигӯяд ки ман даста мекунам дар ҷои фахрӣ мегирам, ман намедонам ӯ кадом тренер боша. агар на гвардиола, на клоп, на ягон намедонам фергюсон, ҳатто манчестер соли 4 аст ки ҳамин сол лигаи аврупо шояд шомил шавад. алишер холмуродов имсол ба дастаи Куктош гузашт. Шарафҷон Солиев ҳам баъди он ки дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҷои худро пайдо накарда ба Файзканд гузашта буд, имсол дар ҳайати Куктош ҳунарнамоӣ карданро ихтиёр кард. узви дастаи мунтахаби ҷавонону асосии кишвар буд. Исмоилҷон Алимардонов низ ба ин даста гузашт. Ҷамшед Муродов, Сироҷиддин Гулмуродов, Муҳаммад Саломзода ва Алишер Шукуров ҳам мисли дигар бозингарон имсол бо пироҳани Куктош дар майдонҳои футбол ҷилва хоҳанд кард. шумо бо дастаи Исрафшан дар ин майдон бозӣ доред. аз ин бозӣ чиро интизор ҳастед? фақат ғалаба. бозии дастаи Исрафшанро дар муқобили Равшан дидед? дидам. чӣ камбудиҳо онҷо ҷой дошт ки шумо метавонед истифода баред? اون چیزی را که ما در اونجا دیدم فقط بدتر با همراهی دستا قید کرده در اونجا حل میکنیم. بگذار و کمبودیایی که او دارن با خودشون بگن برای چی که ما کمبودیای او رو دیده حالا تاکتیکای او رو دیده بازی او رو دیده ما تاکتیکای خود سیستم خود را بمونیم تا اینکه مقابل آنها بازی کرده غلبه کنیم. дастаҳои футболи Тоҷикистон дар мавсими соли 2021 бо ҳамин тӯбе ки дар дасти ман ҳасту молте навишта шудааст бозӣ мекунанд. рӯзи якшанбе ҳам бозии байни дастаҳои Куктош ва Исрафшан бо ҳамин тӯб сурат мегирад. мо ба ҳар ду даста барор мехоҳем, аммо тавре гуфтем гирди як даста Куктошро ба шумо муаррифӣ кард ва фикр мекунам ки ин даста ҳам яке аз дастаҳои беҳтарин аст, зеро ҳанӯз дар соли аввал ҷои сеюмро гирифт ва баъдан дар қатори 6 дастаи беҳтарин ҷойгир мешавад. хайр, то боздид.